рӯз бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. шукрона худо, мо ҳам созим хубем. ба дариҷа мехоҳам бо шумо савол додагӣ будед, дар аввал шуморо чӣ хел Соня ва Фарик қабул кард. ҳозир ҳамаша шурӯъ карда нақл мекунам. дар инҷа боша як хуроке ки хурокто нагӯем. дар вақте ки хонаи холам мерафтам, майда будам, бисёрам хел тайёр мекард. озиам хел тайёр мекунам. хай ранги вай ба маза намеояд, барое ки чизе ки дар кӯдакӣ хӯрдӣ мазаи вай ёфта наметавонӣ. ва дар инҷа чӣ дар кораи ба мо гӯшт меандозам. холам лекин гӯшт намеандохт. бақладҷон, пиёз, баргалӣ, помидор, картошка ва равған. инам хел дега гарм мекунем, равған меандозем. баъд ҳамаша реза карда андохтам мегирем. дӯстони азиз, ва саволи шумо чунин буд: мара чӣ хел Соня қабул кард ё ки Фарик? рости гап, дӯстони азиз, саволи хеле мушкил, саволи хеле аҷоиб. барои чӣ мушкил? барое ки агар ҳамин худмона дар ҷои ҳамё бимонем, ҳар яки мо агар худмона дар ҷои ҳамё бимонем, мо ҳам дар аввал нағз қабул намекунем. ҳишки дар аввал нағз қабул намекунад. дарав нағз қабул ҳишки намекунад. барои ҳамин дар аввал хай гӯштам хеле майда реза кардам бо иқа дигар. дар аввал вақте ки ма чӣ хеле ки гуфтам, соли 2017 моҳи январ Соня пеш мо омада буд. дар уҷо омада буд, худаш тоқа буд, Фарик омадагӣ набуд. баъд вақте ки рафт омада гишта, ма худам тоқа будам, маҳваш набуд. чӣ хеле гуфтам маҳваша намонда будам, маҳваш набуд. баъд омада дар хона ҳардумон мемондем, бисёр қатишбозӣ мекардем. гулият мегуфт мебурдум, магазин мегуфт гирехта мерафтем. ай папаш мегуфтам хай ман русиро намедонам, касе ягон чӣ пурсид чӣ ҷавоб метиҳӣ дар магазин? майлиш мегуфт. бисёр ҳардумон рафтагӣ магазин. ҳамин хел 10 рӯз истод, 10 рӯз ёд. вақте ки 10 рӯз истод, аллакай меҳр пайдо мешавад, ку ҳамин одама бибинӣ меҳр мекунӣ. номрома гирифтагӣ буд, бисёр гап мезадем ба WhatsApp. баъд ма омадам, вай дар мо пеш момаш истодагӣ буд. баъд моҳи июл ба ма омадам, ӯ август омад, бо ида фикати маҳваш омадем. вақте ки омад, пеши мо омад маҳваш. ва барои ман неу ба маҳваша бахилӣ мекард, камтарак бахилӣ мекард. барои чӣ? барое ки ҳар як инсонам боша, вақте ки ма ай худам агар ҳамин мегуфтам ки очам мегуфт падарма ки чику зан бигӣ, ман мегуфтам агар зан бигирам, майда будам, вақти майда будагинда мегуфтам зан бигирам, ма кедман шапак мекунам ча. баъд хай Соня омадагӣ буд, ба мара неу ба маҳваша камкам махали кардан мегирид. барои яке соле ягон чиз дӯстдорӣ мекард, ча ягон чиз мекард, камтарак хали дига хелшидан мегирид. хали катиш уқабозиам намекард дар аввало. баъд вақте ки як-ду вақт гузашт, баъд катиш бозикунак шид, бозичоша медод. ман хеле бо катишам бозиам мекард. инам хали баъд оста ба меҳр пайдо кардан гирифт. шурӯъ катиш бозӣ мекард. ма вақте ки Тоҷикистон омадани шидем, Тоҷикистон мо омадем, вай чира бо пеши момаш рафт, ба ида фикати Фаридон омадан. мо Тоҷикистон омадем, ба ма Фаризара таваллуд кардам ҳамта. баъд бо Фариза кати рафтем пешон. ба вақте ки омадан, мо бо ҳамон ба якҷоя шудем. вақте ки бо Фариза кати омадам, бо Фаризара дар пеши ма дӯстдорӣ намекард. Соня дар пеши ма дӯстдорӣ намекард, Фаридон мекард, мегирифша, ҳуч мекард, ису ҳуч мекардша. лекин Соня намекард. иқақақча пас мекашид, ман набошум мегирифша, хушрӯ нигоҳ мекард. ов по медодакшам, хали дар дасташ мебардошта. ов хӯрак буд дар бутулка, ов медодакша. ё ки ҳамун качелишам хеле нигоҳ мекард, хеле айдурӣ нигоҳ карда местод. лекин пешаш намеомад, ман намебудам, меомад, ҳам хеле мекард.
баъд дар ин дафъе ки рафтем аллакай ҳамамон якҷоя будем. момаш ҳозирам шукронаи худо ҳастай, сеҳату саломатай. баъде ки тоҷикистон омаданӣ шудем, боз солеҳ пурсидакша Сонияра ки тоҷикистон меравӣ ё ки пеши мо мад? Гуфт тоҷикистон мерам. Қатъи очаш мерам. Мара ё бо пурсида ки чӣ меган, шуморо апа меган, чӣ меган? Мара оча намегану очаш меган. Қатъи очаш меравӣ? Гуфт ё ки қатъи очаш меравӣ ё ки пеши момааш? Баъд гуфт қатъи очаш мерам, қатъи Фариза мерам гуфт. баъд қатъи мо омад, Сония омад, Фаридун истод қатъи худаш дар як ҷой истодану мо омадем, духтараконо гирифта омадем. Ай байн 2 моҳ гузашт, баъд Фаридун омад. Фаридун гап намезад. Хеле чӣ буд, фарбеҳ будад. баъде ки мо омадем, зиқ шудай, хароб шудай, як аҷоиб хароб шудай. Баъд омад, айни дуру ки рафтем хай гирифтани пеш хона, хай хонаро намедонист, мо дар Қурған будем ва аями душанбе Қурған бурданша амакиёш. вақте ки Қурған рафт, ҳамин мара дид, ачон кард Фаридун. гуфтум ваҳ ин моро ёд карда. хеле қатъи мо гап намезад. ҳозирам сергап нестае, волиам камгапаю. лекин ҳамун лаҳзае ки ҳамун Фаридун ачон карда, ман нағз мекунем, чӣ гап мезадему, сергап нестае Фаридун ростида. ҳозирам гап намезанам. то ягон чиро савол нати худат маҷбур напурсӣ, ягон чӣ кати гап зада намешина. баъд омад ачон карда. гуфтум ин ёд карда имона хароб шуда. И аями мо набудагӣ и хароб шуда. гуфтум хай ҳозир хай камтар баъдаш иқак софтар шид, хай ҳозирам харобай, фарбе шудагӣ нестай. намедонам барои чӣ, барои очаш мумкин бисёр зиқ меша. ма агар 100 ҷон мадар ҷон шумонум ҷангам накунам, ҳақоратам накунам, ё ягон гапи баланду пастам нагум, модар модарай. чӣ коре кунам накунам, бо модар худаш дигай. И ба ҳамаат маълумай. ҳозирам аму вақти аввалаш ки буд, аму аввалаша нагирифтагиҳои Фаридун. инами хел дӯстони азиз, аму хел қабул кардан. Фаридун ягон чӣ накарда буд. Не ту ҳастӣ, нестӣ фарқ надоштакша. Сония ними хеле камтарак да маҳваш камтарак чӣ мекард? бахилӣ будем, бахилии кӯдакӣ. ин ози калон шудагиҳои камтар калон шудагиҳои ақлаш мегирад, чӣ намекунад. агар хумон дар ҷои Сония мешидем, мо мардум, ин ози тоҷик мардуми хумон, ҳамин чиста тоҷик агар дар ҷои Сония мешидем, вообще дига хел рафтор мекардем. вай ранги хумон рафтор накард. ҳамин якташ агар ма будум, мумкин ма аму ченавай рафтор намекардам. инами хел шинос шудем, инами хел якҷоя. шукр ҳозир якҷояем. ягон ҷо бурава Фаризаро ёд кардам, некем ба фикрум мара ёд мекунам. маҳвашам бурава, хонамон Сониям бурава, телефон мекунам, мегам Фаризаро ёд кардем. мегум ё Фаризаро не, ё мара. ба вақте ки бурем кати Фариза мега биёед мегам, ёро фақат як рӯз ду рӯз пешрӯй мекунам. вақте ки бурам, ай пеш ма намехезам. Фариза усуда бозӣ каса боша намерам пеш, вай пеш мада мешинам. мегум ё Фаризаро не, маро ёд мекунану намеган ки туро ёд кардем як борам. ҳамаш Фаризаро ёд мекунам. инами хел дӯстони азиз, ба саволтон инами хел посбод. ва дар инҷа картошкаву чиро реза мекунам. Не картошкаро хеле калонтар реза кардистам. инҷода баргаливу пиёза бирён кардам. гати баклаҷонам камтар калонтар реза кардагиам. барои чӣ холаи ма хеле баклаҷонам нағз медид, дудафошам мехӯрдам, маам нағз намедидим аввало, баъдам уҷо хӯрдагиам. инами хел картошкара медозем, хеле сахт бирён намекунем. баъд инами хел ҳозир картошкара меандозем.
دوستان عزیز، رحمت که با ما هستید، ما رو دستگیری میکنید، در کامنتر گپای خوب مینویسید. از همه منتظرم و خیلی خرسند میشوم اگر که با ویدیوی ما رو قدیلیت سکنید و خویش و با اقربای خود قدیلیت سکنید و از همه منتظر میشوم اگر که رکلامش نگذرانده تماشا کنید، برای که ما در ای همون رکلامش یگانچه فایده از همین سبب از همه خواهش میکنم که رکلامش نگذرانده تماشا کنید. اگر محکلم نباشه تانم مونه تلفن تانم بیسته و تون کاراتون کردم بگیرید همون تلفن بروه همون چیش ویدیو بروه. دوستای عزیز، ایمه خفه نشوید، بسیار رو در کامنتر یمی نویسید اپا جان صبح شستم. من شما را نگفتم نه که ما کانتر یک جای امو وقتی ضعیف روی کردن یک کد کانتر خطا روی کردگیم، همین سبب میترسیم که یگان چی بهانه نکنه. همین سبب یگان قسم من نمیمونم صبح شسته همو کانال دیمی خمونم نمیمونم، برای که میترسیم که یکی بهانه میکنه. همین سبب بخشش کد من بیایه حتما که همه تا میمونم صبح شسته و کنکورسم بعد که همو دویم سیموی چیده اوگوست یک کنکورسی سپانسور دار میکنیم. بعد که شوهرم اومد بعد کنکورسی کیلو را با میکنیم. برای چی؟ برای که بسیار بلوگرها پرسیدستیان که که با کنکورس داریم و اشتراک میکنیم. همین سبب دل هیچ که را رنجوندن میخواهم که همه خرسند باشه، همه خرسندی کتی همین کنکورس را بکنیم، با نگن که خیلی کانالش کم ترک پیش رفته، کم ترک هم باشه پیش رفته کانالمون. با دستگیری هر یک شما پیش رفته گه دوستانی عزیز، با نگید که خیلی دیگه خیلی شده گب مونه نمیگیره. ای همین سبب ما یگان تا صاحب شستن نمیمونم و ای همین سبب هم کنکورس نمیکنم که برای که اد پیسات سه میکنه یوتیوب خودش میکنه همه را توضیح میکنه. بس شما ایما زیق میشوید که مودا آدم نامد یا که تصماتر نشید. همه دخترکو میگن که تا حتی همه چیامونه پراسموترومونه شوشته استای ساعتا را گرفته استای پراسموترو را شوشته استای اینجا حاضی یوتیوب ده چی رفته استای چی میگن проверка رفته استای چی کار کرده استیان. همین ماهی اوگوست همش سوز میشه گفته استیان. همین سبب تا ماهی اوگوست میستیم بعد با سپانسر جمع میکنیم با کنکورس تشکیل میکنیم برای پادپیسچیکای فعال و فقط برای پادپیسچیکای فعال چخلی که در این دفعه کردیم انا میخیل میکنیم و برای امو بلوگرایی که بسیار پرسیدستیم به همو خاطر یک کنکورس دیگه هم تشکیل میکنیم. انا میخیل پمیدور هم ریزه کردم، میاندازم یک پمیدور آب رو وردم میاندازم یک تف میکنم بعد کم ترکک آب میندازم مخته میکنم توشید میکنم شد نمک هم میاندازم. در اینجا باشه دوستای عزیز کم ترک چالاب میکنم. این میگه ریحان قطیچی پمیدور و در اینجا چکه گرفتگیم با آب خنکک باز اینجا در کم ترک چالاب میکنم با نشون میتونم. دوستان عزیز نمیخیلی چالابمون تیار شد و یک خکاش بیایید چلا خوری. بوی خوشرو دوستان عزیز نمیخیلی خوراکمون تیار شد. نمیخیلی خوراک ما تیار شد. خیر دوستان عزیز و حتما فکرهای خود را در کامنتر نویسید که در جای سونیا می بوده چه رفتار میکرد.